شما برنامه اخبار آزادی رو از استودیو مرکزی تماشا دارید. شالو خوجا هستم همراهتون. در 15 دقیقه امروز 24 فوریه این موضوع رو پیشنهاد میکنیم. با بازپرسی نآمد و فیروری دادرسی متهم به پورگیری، آژانسی ضد فساد در ولایت سوخت قضیه رو شرح داد. تحقیقات بخش ازبکی رادیو آزادی بوستانسرایی مخفی کوهستانی شوکت میرزیویف رئیس جمهوری ازبکستان را معلوم کرده است. Это территория охраняется для чего? Там внутри горы, там дальше. як гуфтему шаш навиштем раҳбари вилояти Хатлон мегӯяд мақомоти ноҳияи Муъминобод ҳангоми кишти картошка изофанависӣ карданд. Ченики назорати сеюм малоту буд, ҳамаги 140 нафар картошка дорад. мақомоти қудратии вилояти суғд ҷузъиёти парвандаи додраси фирориро расман тавзеҳ доданд. акбар холиқзода моҳи ноябри соли гузашта бо фармони президенти Тоҷикистон бо сабаби содир кардани кирдоре ки шаъну эътибори додрасро паст мезанад аз мақомаш барканор шуд. то ин вақт танҳо радиои озодӣ аз нопадид гардидани судя акбар холиқзода ва тафтиши қазияи ришваситонии ӯ хабар дода буд. тафсилоти бештар дар гузориши Фарзон Муҳаммадӣ. намояндагии минтақавии оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон дар як изҳороти расмӣ гуфт, додрас Акбар Холиқзода рӯзи 21 октябри соли гузашта ҳангоми гирифтани $2,500 пора барои қатъ кардани як парвандаи ҷиноятӣ боздошт шуд, вале ба шарти тарк накардани маҳалли зист озод гашт. шараф аваззода сардори оҷонсии зидди фасод дар вилояти суғд мегӯяд, азбаски эълони ҷурми судяҳо салоҳияти додстонии кул аст, тафтиши қазия вақт гирифт ва дар ин байн додрас Акбар Холиқзода нопадид гашт. маълум нест ки беруна ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ё дар дохили мумкин ҷумҳурӣ бошад, инро ҳеҷ кас муайян кардагӣ нест. Вай дар кофтибоф дорад, дар кофтибоф қарор дорад. ман фикр мекунам албатта вай дарёфт мешавад. бахтиёр оқилзода раиси додгоҳи вилояти суғд дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт, ин парванда дар баррасии додгоҳи олист ва ӯ онро шарҳ дода наметавонад. албатта асосан аз тарафи судяҳо содир кардани ҷиноят ба фикри ман ҳамао маълум ки чи як иснод овардан ба системаи судӣ мебошад. ҳоло ҷустуҷӯи додраси собиқ эълон шудааст. назари худи Холиқзода ва наздиконаш дар ин робита дастрас нест. сардори оҷонсии зидди фасод дар вилояти суғд сабаби фирори айбдоршавандаҳоро ин гуна шарҳ дод. то нисбати вай мо парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардагӣ нестем. вай мо албатта чораи пешгирӣ дар намуди забонхар нисбати вай мегирем, ҷавоб медиҳем. вақти тафтишот маводора месозем барои қабул кардани қарори қонунӣ, бисёр ҳолатҳо дар ҳамин ҳолатҳо ба ё фирор мекунад. ба навиштаи хадамоти матбуоти раиси ҷумҳур дар 10 соли гузашта дар Тоҷикистон 25 додрас барои ҷиноятҳои коррупсионӣ дастгир ё зиндонӣ шуданд. дар соли 2020 ду додраси додгоҳҳои вилояти суғд бо айни чунин айб аз симаташон барканор шуданд. Тоҷикистон беш аз 450 додрас дорад ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ гуфтанд низоми додгоҳҳои пойбанди ҳукумати иҷроия буда мустақил нест. Фарзон Муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. фирори додрас аз тафтишот дар Тоҷикистон собиқа надорад, аммо дар гузашта Абдусамад Манонзода раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки ба гирифтани $144,000 пора ва як мошини тамғаи Тойота гунаҳгор мешуд, аз тафтишот рӯ ба гурез ниҳода буд. мақомот соли 2019 ӯро низ дар пайгарди расмӣ қарор доданд. ҳамин гуна сармоядор Низом Ҷураев низ ки бо айбномаи ташкили иттиҳоди ҷиноӣ боздошт шуда буд, соли 2014 ба таври мармӯз тавонист фирор кунад. бино ба хабарҳо ҳоло ӯ дар Дубай ба сар мебарад. истироҳатгоҳи падар ва ё бӯстонсаройи махфии президенти Узбекистон дар кӯҳистон. муаллифони як таҳқиқоти бахши узбекии радиои Озодӣ ки далелҳои қавӣ ва боварӣ бахш дар даст доранд мегӯянд, президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев як бӯстонсаройи боҳашамате иборат аз боғу як кӯли сунъӣ бунёд кардааст. суҳбат бо мансабдорон, сохтумончиён, мардуми маҳаллӣ ва санаду таҳқиқи фаъолони мухолиф маълум намудааст ки дар ин тарҳ садҳо миллион
миллион доллар харҷ шудааст. идомаро дар гузориши сарвинози Рӯҳулло тамошо мекунем. ин навор моҳи декабри соли 2019 дар Узбекистон сабт шудааст. алексей гаршин, муаллифи видео ва фаъоли сиёсӣ аз Тошканд, ҳамроҳ бо дӯсташ ба ҷустуҷӯи бӯстонсаройи кӯҳистонӣ ва махфии президенти Узбекистон баромаданд. вай аз шикорчиён шунида буд, ки дар ин минтақа барои президент як қасри боҳашамате сохта шудааст. президент Шавкат Мирзиёевро дар ин кишвар мардум падари моҳам меноманд. бо расидан ба як постгоҳ мошини Гаршин ва дӯсташро посбонон манъ карданд ва гуфтанд онҳо бо роҳи дуруст омаданд, аммо дигар наметавонанд сафарро идома диҳанд. ҳаракат дар идомаи роҳ манъ будааст. Лоб скажу. Да. Вот эта территория охраняется для чего? Там внутри горы. Там дача есть. Ну, 25 километров отсюда, 30 минимум до Мы слышали. Дача нашего уважаемого президента. До Шавасая. ин навори суҳбат дар мавзеъ дар шарқи Узбекистон сабт шудааст. як сол пеш аз ин навор дар моҳи октябри соли 2018 дар як видеои дигаре дида мешуд, ки дар ин минтақа роҳу биноҳои истиқоматиро оҷилан таъмир доранд. он замон як мансабдори маҳаллӣ ба радиои Озодӣ гуфта буд, овоз аст, ки раиси ҷумҳур Шавкат Мирзиёев президенти Русия Владимир Путинро ба бӯстонсарои нави худ воқеъ дар кӯҳистони ин минтақа меорад. таҳқиқоти радиои Озодӣ бо далелҳои зиёде ошкор кард, ки маҷмаъаи махфӣ бо арзиши садҳо миллион доллар барои президент Мирзиёев сохта шудааст. агар бо истифода аз харитаи Google роҳро дар ин минтақа идома диҳем, баъд аз постгоҳ то расидан ба истироҳатгоҳи махфӣ, постгоҳ ё роҳҳои дигареро мебинед, ки низ таҳти назоратанд. дар ин ҷо иморате бо майдонҳои ҳавоӣ барои чархбол ва боғҳои ободу зебо дида мешаванд. вале аз ин ҷо ягон акс нест. сохтмончиёне, ки он ҷо кор мекунанд, ба радиои Озодӣ гуфтанд, ҳангоми ворид шудан ба ин макон телефонҳои онҳоро аз дасташон гирифтаанд. дар тасвирҳои маҳвораӣ аз ин маҷмаъа дида мешавад, ки куллӣ сунъӣ бунёд шудааст. ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ, ки радиои Озодӣ дар ҷараёни таҳқиқот бо онҳо суҳбат кард, барои холӣ кардани ин минтақа хонаҳои зиёде тахриб шудааст. Мирзиёев соли 2016 ба сари қудрат омад ва ба он ишора карда буд, ки ба фарқ аз раиси ҷумҳури худкома Ислом Каримов давлатдории бозу озод хоҳад дошт. аммо суҳбати ду мансабдори узбек, ки нахостанд номашон ифшо шавад, ва санадҳое, ки дастраси озодӣ шуд, собит мекунад, ки сохтмони бӯстонсаройи кӯҳистонӣ ва махфӣ баъд аз ҳамагӣ чанд моҳи президент интихоб шудани Мирзиёев оғоз шудааст. моҳи ноябри соли 2020 фаъоли сиёсӣ Алексей Гаршин, ки талош кард макони бунёди бӯстонсарои махфии президентро пайдо ва ошкор кунад, ба намояндаи ширкати давлатии роҳи оҳан Узбекистон Темир Юларӣ тамос гирифт. тарҳи сохтмони бӯстонсаро таҳти назорати ҳамин ширкат буд. мансабдор худро танҳо Тулғонхоҷаев муаррифӣ кард. Так, то есть вы заказчик? یعنی شما این طرح فرمایش داده؟ بله. ارزشش چند بود؟ چطور میتوانم این معلومات را پیدا کنم؟ مبلغ افشا نمی شود. این مالکیت در اساس سند اس ساخته شده است. من چیزی نمیفهمم. Объект построен под гриф, соответствует документам под грифом секретно. радиои Озодӣ барои тафсилот дар ин бора ба чандин мансабдори Тошканд, аз ҷумла ба дастгоҳи президент ва ширкати Узбекистон Темир Юларӣ ва дигар ниҳодҳои давлатӣ, ки дар сохтмони ин тарҳ ширкат намуданд, муроҷиат кард, аммо посухе нагирифт. ишораҳое ҳаст, ки як чунин маҷмаъаи дигар дар минтақаи шарқи Узбекистон пинҳон аст. парвоз дар ин минтақа комилан манъ аст. қирғизистону Тоҷикистон табодули шаҳрвандони боздоштшударо баррасӣ карданд. ин вохӯрӣ 2 рӯзи пеш дар вилояти Бодканд бо ширкати намояндагони мақомоти маҳаллӣ, додситонӣ, пулис ва марзбонони Қирғизистону Тоҷикистон баргузор шуд. мулоқот бо дархости ҷониби Қирғизистон сурат гирифт. ба навиштаи бахши қирғизии радиои Озодӣ, феълан дар Қирғизистон 15 ва дар Тоҷикистон 9 шаҳрванди Қирғизистон дар боздошт қарор доранд. ва бинандагони азиз, дар идомаи барнома гузоришоро аз Тоҷикистон идома медиҳем. аз ҷумла дар бораи изофанависӣ дар Хатлон вобаста ба кишти картошка барои шумо хоҳем гуфт, аммо қабл аз ин як огаҳӣ.
وزارت کشاورزی تاجیکستان میگوید منبعد هنگام کشت کارتوشکا در مناطق کشور هر یک جویکی زمین از جانب نمایندگان این نهاد حساب و نظارت کرده می شود. این تصمیم به خاطر جلوگیری از изофанависӣ به هنگام پیشنهاد آمار حاصل کارتوشکا گرفته شده است. مشکلاتی که به گفته وزیر کشاورزی هر سال جای دارد. изофанависӣ мероси замони шӯравӣ است و آن زمان به خاطر اجرای نقشه و از دست ندادن منصب استحصال محصولات را از واقعیت بیشتر حسابات می‌دادند. و حالا نیز زیر تاثیر همان عقیده‌ها منصبداران و مسئولان از اصول کهنه کار می‌گیرند. محمود جان رحمت‌زاده میگوید изофанависӣ در ولایت خطلون بعضی مقامداران را از وظیفه‌شان محروم کرده است. این کارتوشکازори ноҳияи муъминобод сабабгори барканор шудани раиси ноҳия шуд. на худи замин балки омори он. дар ҳоле ки майдони онро дар рӯи қоғаз 900 гектар навиштанд. раиси вилоят ошкор кардааст ки ин киштзор 6 баробар камтар будааст. Чунки ман худам гаштам дидам ки худаш ба чашм маълум аст мебинӣ вайнес ҳар вақте ки рафтаа ки 950 гектар ки комитаи зем пешниҳод кард ҳар вақте ки ченики назорати сеюм маротиб гузорид ҳамагӣ 140 гектар картошка баромад 900 гектар дар як ноҳия изофанависӣ роҳ дода байни роҳҳо ва кардам дуруст гуфте шумо ба изофанависӣ шикими мардум сея карда мешавад асло. баъди ошкор шудани изофанависӣ 900 гектар кишти картошка дар заминҳои ноҳияи муъминобод раиси ноҳия ва чанд зердасташро аз кор барканор карданд. аммо роҳбари тозатайини кумитаи омори ноҳия мегӯяд ки дар ин ҷо на 900 балки 1105 гектар изофанависӣ шудааст. оморе ки байни гуфтаи раиси вилоят ва ҳукумати маҳаллӣ фарқ мекунад. امور صحابه کشاورزی جریمه کلان کردن به معنای 4000 کشاورزی هم بس کرده. در تاجیکستان به کشتی کارتوشکا زمانی توجه کردند که در سال 2020 واردات آن از خارج به مراتب کمتر شد. مقامات به ساکنان توصیه دادند که بیشتر کشتی کارتوشکا انجام دهند. در بعضی ناحیه‌ها نمایندگان دولت کشتی گندم را ویران کردند تا به جای آن کارتوشکا شینانده شود. ноҳияи муъминобод яке аз ноҳияҳои дар ҷануби тоҷикистон аст ки аз замони шӯравӣ ба кишти картошка машғул аст. ин дастур ҳам ба ин ноҳия истисно набуд. ин бори аввал нест ки дар ноҳияи муъминобод кишти картошка ба изофанависӣ мепечад. соли 2011 пеш аз сафари президент ба муъминобод даҳҳо гектар кишти картошка аз беобӣ хушк шуда буд. аммо ба сокинон дастур дода буданд ки ин шикоятро ба президент набаранд. вале он вақт ҳам баъди расонаӣ шудани воқеа ва шикояти сокинон чанд мансабдор аз кор рафтанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. روز 23 فеврал ورزشکار چخ давид венци дар шиноварии зери ях рекорди нави ҷаҳонӣ гузошт. ӯ дар зери ях 267 фут ва ё беш аз 81 метрро тай намуд. ҳарорати оби зери яхи кулли минтақаи лаҳост воқеъ дар 100 километрии шимолу ғарби шаҳри Прага ба 3 дараҷаи селсӣ баробар буд. венци 38 сола ба як сурохи ях худро ҳаво дода баъди муддате аз дигараш берун шуд. то ин замон рекорди ҷаҳонӣ ба стик аввал Северинсен мансуб буд ки соли 2017 дар Гренландия 250 футро дар оби зери ях тай кард. венци мегӯяд эҳтимол барои тасдиқи рекордаш дар ниҳодҳои марбута аз 8 то 12 ҳафта зарур шавад. ӯ бовар дорад ки ин рекорди охирини вай нест. бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯз. ташаккур аз якояки шумо ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед ва албатта хабаргузоришҳои дигарро дар сомонаи радиои озодӣ зери нишони www.ozodi.org метавонед бихонед ва фаромӯш накунед ки фардо шуморо дар барнома бо хабарҳои нав мунтазирем. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.